Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский оиди муҳорибаи дар пеш истодааш зидди Илия Топурия фикрашро баён кард. ма боварӣ дорам ки ин шахсро фавран шикаст дода метавонам. ӯ ба пеш ҳаракат мекунад, кӯшиш мекунад ки ба ман фишор карда зарбазанӣ кунад, аммо аз ин кор дар ҳимояи ӯ суроғиҳо пайдо мешаванд. ҳозир ма аз пештара дида бақувваттарам. ма ҳис карда истодам ки ин муҳорибаро фавран ба анҷом мерасонам. ин кор дар стойка мешавад ё дар замин гуфтан душвор аст, аммо агар рости гапро гӯем, пас ба назари ман ма ӯро дар стойка ба хоб равон мекунам, гуфтааст Волк. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабуки UFC байни чемпион Александр Волкановский ва довталаб Илия Топурия рӯзи 17 феврал дар турнири UFC 298 дар амрико баргузор мегардад. дӯстон, ба фикри шумо дар ин муҳориба ки ғолиб шуда метавонад? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. тобови ҷангори вазни миёнаи UFC Ҳамзат Чимаев ба роҳбарони UFC номаи сахт монд. ма тайёрам ки дар турнири UFC 300 баромад кунам. ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳен ё ин ки дигар рақиб, аммо маблағи маро 2 баробар зиёд кунед. муҳорибаи навбатӣ бояд ки унвонӣ бошад ё ин ки 2 баробар зиёд маблағ. танҳо ман ҷангори бебоғ мондаам 13-0 ва ба ман ваъда доданд ки баъди муҳориба бо Усман ма барои унвон меҷангум. ман намедонам ки чӣ корҳо шуда истодааст. ман шунидам ки Дана Вайт гуфт ки боварӣ надорад ки Ҳамзат дар муҳорибаи навбатӣ барои камарбанд меҷангад. ин суханҳои Дана ягон маъно надорад. агар ки ту ба ман ягон чиз ваъда додӣ, пас ту бояд ки дар суханҳои худ ҷавоб диҳӣ. ман шахсе ҳастам ки доимо дар суханҳои худ ҷавоб медиҳам. барои ҳамин ба ман фарқ надорад ки ту президентӣ ё ин ки шоҳ. агар ки ту ба ман ваъда додӣ, ту бояд ки дар ин суханҳои худ ҷавоб диҳӣ. ман суханҳои худро дар кор нишон додан мехоҳам ки ҳамаи онҳоро шикаст медиҳам. ман намедонам ки ҳамаи кор чӣ гуна мешавад, аммо ман аниқ ҳайрон мешавам агар ки барои камарбанд дигар кас ҷангад. ман ҳоло бо Дана Вайт суҳбат кардагӣ нестам ва намедонам ки ӯ чӣ фикр дорад, аммо ман боварӣ дорам ки муҳорибаи навбатии ман барои камарбанд мешавад, гуфтааст Чимаев. ва дӯстон, дар ҳақиқат Дана Вайт пеш аз муҳорибаи Ҳамзат ва Усман гуфта буд ки ғолиби ин муҳориба рақиби навбатии чемпион шуда метавонад, аммо муҳорибаи унвониро ба Дрикус Дуплеси доданд ва акнун ба Адесаня додан мехоҳанд. худи Адесаня зид нест ки бо Дрикус муҳориба гузаронад ва ӯ дар ин бора чунин суханҳо гуфт. ма гуфта будам ки Дрикус ғолиб мешавад. фикр кардам ки ӯ дар мобайни раундҳо дар мобайни муҳориба гӯштини худро зиёдтар истифода мебарад, аммо ӯ ин корро накард. ӯ дар охири раундҳо гӯштини худро истифода бурд то ин ки раундҳоро гирад ва ин кори боақлона буд. фикр мекунам ки Дрикус 3, 4 ва 5 раундро гирифт. акнун ӯ 4-ум чемпион аз Африка дар таърихи UFC аст ва ман бародари африкоии худ Дрикус Дуплесиро табрик мегӯм. рости гап ма барои ӯ шодам. ба ман таърихи ӯ писанд аст, аммо ӯ боз корҳои мекардагии худро кард ва ман ба ӯ санҷиши ҳақиқӣ ташкил кардан мехоҳам, гуфтааст Адесаня. дӯстон, худи шумо дар муҳорибаи Стрикланд ва Дуплеси киро ғолиб дидед? метавонед фикрҳои худро дар комментария нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.